Салом алейкум, дӯстони азиз. Имрӯз бо ина як 6 киловатта панел часпондем. 5 та дайпара, 5 та дайпара, 10 та панел часпондем. 560 ватта. Хулас, дар бараш хона магазин доштааст. Мороженое, парожни истифода бурдаистай. 100% хурсанд аст, довольный аст. Ҳозир аккумуляторашам ҳамаша нишон медиҳем. Мороженое, холодильник, кондитсионер 6 киловатта 100% истифода бурдаистай. Аки обедида, худо хоҳад, гудако барои мороженое хеле омадан мегирад. Ҳозир мороженое кор кардисам, барошам нишон медиҳем шумо. Мороженое аппарат ishlayapti, aka? Аҳа, солнечныйдан qo'ydik 6 киловаттlik. Ина, дӯстони азиз, аппарати мороженое кор кардеса, магазин свет ҳаст 100%. Ина гулако мороженое би мороженое мегирем гуфтан. Ина магазинда 100% свет. Qanday bo'ldi, aka? Zo'r, aka. Zo'rmi? Gap yo'q, oldinroq harakat qilsak, zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Sal bir ikki oy oldin harakat qilmabmiz. Аҳа, ина, дӯстони азиз, мегӯяд, ки 2 моҳ пеш ҳаракат мекардем, бо хуб мешуд. Ина магазинда 100% ҳам магазин, ҳам бо хонаш свет истифода бурдаиста. Хулас, дӯстони азиз, рақамҳо дар рӯи экран ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Худо хоҳад, чанд киловатта дар кор боша, иншоалло, часпонда метем. Мороженое яптimi? Qani, qani? Мороженое shirinmi? Мороженое shirinmi? Shirin deb. Ha? Shirin. Молодец. Rahmat, rahmat, rahmat. Rahmat. Ина гулако хурсанд шид, дӯстони азиз. 8 март, Қабадиён. Ҳама довольныйmi? Ина, дӯстони азиз, 8 март, Қабадиён. Qayer bu Қабадиёнni qayer, aka? 8 март, а? Ина, дӯстони азиз, бемалол омада, назди трансформатор будааст. Xullas, qayer, aka? Парона. Ина чорта аккумулятор 150 ампера мондем. Уже автобам шиштеста. Ай боло 585 ватт омадеста, расходаш 280 ватт шид. Хулас, 100% хурсанд шид. Магазинда мондем, магазин мороженое, парожни истифода бурдаиста. 100% 6 киловатта, худо хоҳад, бемалол расидаиста. Хурсанд шид ҳозир. Дӯстони азиз, бисёр кас мепурсад, нархҳо 6 сомон шид, чӣ хеле чи накун. А 1 киловатт то 11 киловаттра ҳаст, мақсад ки нархҳош ҳар хел мешавад. Мардум ҳар ҷо занг мезананд, доставка установкамон ҳаст. Мақсад, роҳба нигоҳ карда, баъд нархҳош маълум мешавад. Бемалол занг занед, дар WhatsApp занг занед, худо хоҳад, нархҳоша договор карда, нависа равон мекунем шумо, худо хоҳад. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Ина имрӯз бо як солнечный панел часпондем, 6 киловатта, 10 та панел часпондем, панҷташ даи пара, панҷташ даи пара. Ҳафтоам хел меброяву айс меброям, хел мешина. Общий хонада магазинда мондем. И хона барашта магазин дора. Ана мороженое, парожни, ҳама чиз кор кардаиста. Ҳозир аккумуляторшам нишон медиҳем. Хулас, 6 киловатта часпондем. Қабадиён, 8 март, дӯстони азиз. Имрӯз 3 апрел 2025 сол. Ҳозир рафта нишон медиҳем.